ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали AZAM блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. пеш аз тамошо кардани ролик дӯстон дар канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро бошад дӯстон, як блогери араб дар даруни як қабристони кӯҳнае, ки дар ин ҷо чандин солҳо аст мурда гурда мекунанд ва ин ҷавон дар даруни ин қабристон якчанд метр аз худаш дур як рӯшноии хелоам баландро мебинад, ки ин ба мисли света музика буд ва баъдан ин ҷавон камераашро ба дигар тараф мегардонад. чӣ хеле ки мо иддаӣ содаем, дар камераи ӯ як чизи хелоам аҷибе меафтад, ки ин бисёртар ба зон мебинад. Teman-teman coba cek depan, teman-teman coba cek depan. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sifat wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman coba cek gambar Muhammad Rasulullah. Tangannya awe-awe bret. Sifat wujud. Kakek cangkul. Astagfirullahaladzim. Bantu 40 lagi teman-teman, kita coba maju 40 lagi teman-teman. Ini apa rane bret? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Setan belek, setan ketep, setan ya Allah, urip bret, astagfirullahaladzim, tembelek. Ujak orang-orangan sawah, ya Allah, Allahu Akbar, ngekeng, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ngekeng wa, astagfirullahaladzim, bantu 40 lagi wa. Oke, nyung maju teman-teman, kita coba buktikan apa itu rane, apa rane. ва баъдан ин чизи ғайриоддӣ ба ин ҷавон наздик шудан мегирад ва ин ҷавон бошад метарсаду ба ақиб мегурезад. бисёре аз одамҳо мегӯянд, ки ин видео фейк аст, яъне ин ки сохтагӣ аст, аммо бисёре аз одамҳои пайдо мешаванд мегӯянд, ки дар ҳақиқатан ин ҷавон тавонист, ки зомбиро ба навор гирад. ин видеоро ҳам бошад дӯстон аз тарафи блогерони араб ба навор гирифта шудааст. ин ҷавонҳо танҳо дар даруни ҷангал блог барои канали худашон сёмка мекарданд. аммо бинед дӯстон, ки дар як вақти кӯтоҳакак дар камераи онҳо як чизи хелом аҷиб меафтад, ки инҳо намедонанд, ки ин чӣ аст. Ya Allah, astagfirullahaladzim, ojo kaget, inyong wis kaget. Ya Allah, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbinas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu Akbar. Itu depan sosok apa, Bret? Itu. Aduh. Nini lancung. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kita padatkan dulu teman-teman, Sirullah satullah sifatullah wujudullah falallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Salamun qala min rabbil wa amtazul yawma yulmun simun. Ya Allah, Kang Hendra, terima kasih wujud. Astagfirullahaladzim. Ini sosok apa, Bret? Kita coba deketi teman-teman, dibantu ya. Ini lain daripada yang lain teman-teman. Allahu Akbar. ин чизи ғайриоддӣ дар ин ҷо якчанд дақиқа меистаду ва баъдан дар даруни торикӣ нопадид мешавад. бисёре аз одамҳо мегӯянд, ки ин ролик фейк аст, аммо ин ҷавон худаш мегӯяд, ки ман ин чизро аз наздикӣ дидам ва ба қафо гурехтам ва ман боварӣ дорам, ки ин дар ҳақиқат ҷин буд. ин видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавон дар як ҷои кӯҳна ба навор гирифтанд. вақте ки онҳо ба даруни ин ҷои кӯҳна медароянд, онҳо хелоам зиёд метарсанд, аммо на аз он чизе ки фикр мекарданд. онҳоро якчанд парранда метарсонад то он дараҷае, ки аз ин ҷо гурехтанӣ мешаванд ва баъдан ин ҷавонҳо ба падвали ҳамин ҷой даромаданӣ мешаванд. ва бинед дӯстон, ки дар он ҷо чӣ аст. Maltratou as pessoas, rei do gado. Só porque esse senhor tinha poder? Não pode, não. Ai, caramba! Olha aí, só foi falar. Cuidado, irmão. Você foi falar, ó. Foi falar pra aí, mano. Tá vendo como é que é verdade? Agora foi um morcego. Cuidado com os madeireiros em cima aí, meu. Verdade, mano. Tá tudo pra cair, velho. Sai! ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.